аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Ногуворӣ. ҳикоя. идома. инҳоро барои чӣ мегӯяд, андешид доктор? мо на аз он боб мегӯем ки дар хор бошад. бинед, чанде пеш ҷумъае ки гузашт, идома медод довар, шумо тасаввур кунед, Ҷужинскии ман чунин шӯхие роҳ андозӣ кардааст. бегоҳӣ ӯ тӯдаи майхораҳоро, ҳеҷ маълум нест ки кистанд, даъват карда тамоми шаб дар идора ҳамроҳашон майнӯшӣ кардааст. шумо ба ин моҷаро чӣ гуна бархурд мекунед? ман мухолифи нӯшонӯш нестам. бинӯш ба ҷаҳаннам, аммо чиро бояд ба идора одамони ношиносеро роҳ дод? охир як қазоват кунед, аз миёни парвандаҳо дуздидани ҳуҷҷат, вексел ва ё амсоли ин як лаҳза кор? ва шумо чӣ андеша доред? баъди он майгусорӣ ман ночор шудам ки 2 рӯзи тамом парвандаҳоро аз назар гузаронам, ки мабодо чизе гум нашуда бошад. пас ҳоло шумо бо ин разил чӣ кор карданӣ? рондан? хуб, аммо чӣ замонате дода метавонед ки дигари бадтар аз ин набошад? охир чӣ гуна ӯро меронӣ? гуфт доктор. як касро аз кор рондан ба гуфтан осон. ман чӣ гуна ӯро ронаму аз як лаб нон маҳрум кунам, дар ҳоле ки медонам вай хонавода дораду гурусна аст? бо аҳли оилааш сарашро ба куҷо занад? сабил монад, намедонам чизе мегӯям. андешиду ва ба назараш аҷиб намуд ки ӯ ҳеҷ наметавонад тафаккуроти худро болои ягон нуктаи воҳиду дақиқ ё ягон эҳсоси аслие мутамаркиз созад. ин аз он аст ки ман аҳмақ нестам ва андешаронӣ наметавонам, фикр карду. шахси тасодуфӣ, чунончи шумо мегӯед, қобили эътимод нест. идома доду. мо ӯро меронем, носазо мегӯем, кӯтакаш мезанем, вале охир бояд вориди ҷузъиёти авзои ӯ шуд. вай на рӯстоии фақир, на арбобу молик, на дузди бозору на шайхи мазор. пешинаи талхе дорад. имрӯза танҳо 25 рубл маоши моҳона, хонаводаи гуруснаву муҳтоҷ. оянда низ агар 100 сол ҳам дар хидмат бошӣ, ҳамон 25 рублу ҳамон вазъи дастнигарӣ. вай маълумоте надорад, милке ҳам, фурсате ҳам надорад ки мутолаа кунад ё ба калисо равад. моро ҳам гӯш намекунад, барои он ки мо аз вай ҳазар дориму намегузорем ки наздикамон шавад. ҳамин тавр ҳар рӯз то дами марг бидуни умеде ба беҳбуд зиндагӣ мекунад. нимсеру нимгурусна мегардад ва ҳаросон аст ки ҳоло аз хонаи давлатӣ ӯро меронанду дар бумбаст мемонад, ки бо бачаҳояш дар куҷо сарпаноҳе ёбад. хуб бигӯед ки бо ин вазъ ӯ чӣ гуна майхорагиву дуздӣ накунад? аз куҷо эътиқоде пайдо хоҳад кард? мо ба назарам ки масоили иҷтимоиро ҳал карда истодаем, андешиду. чӣ ҳад ноҷур аст, худои ман, чӣ маънӣ дорад ин ҳама? садои занг баланд шуд. нафаре ба ҳавлӣ даромад ва бо шитоб назди идора ва баъд зери айвончаи дари вурудии бинои бузург истод. худи ӯ меояд, гуфт довар ба тиреза нигариста. хуб, ҷазояшро албатта мегирад. аммо шумо лутфан маро ҳарчи зудтар ҷавоб диҳед. хоҳиш кард доктор. имкон бошад парвандаи маро бенавбат бозбинед. ба худо ки вақт надорам. хуб, фақат бобоҷон, ман ҳанӯз намедонам ки ин парванда оё дар салоҳияти ман бошад ё не. охир ғайр аз ин шумо ӯро ҳангоми иҷрои вазифаи корияш силӣ задед. гузашта аз ин ба таври дақиқ намедонам. ҳоло аз Лев Трофимович суол хоҳем кард. садои тунд қадаммониву вазнин нафас кашиданҳо ба гӯш расид ва дар дами дар Лев Трофимович пайдо шуд. сарвар, пирамарди мӯйҳояш сафеду сараш кал бо риши дарозу пилкҳои сурх. дуруд ба шумо, гуфт ӯ ки нафасгир мешуд. уф, азизони дил, кӯ довар? бифармо як истакон квос. ин қадар абгорам. вай ба курсии роҳат нишаст, вале ҳамон дам барҷасту назди доктор давид ва бо асабоният ба сӯи ӯ оташи чашм дурахшонд. бо садои баланд ба гап даромад. хелеву фавқуллода аз шумо муташаккирам, Григорий Иванович. лутф фармудед, ташаккур. абадулабад ҳеҷ гоҳ аз ёд намебарам. ёрони ҳамдил ин тавр накарданд. лекин ба ҳар тариқ ин шарти инсоф нест аз сӯи шумо. чиро огоҳ накардед маро? ман чиям назди шумо? киям? як душман ё каси бегонае? ман душманам шуморо? оё боре ҳам ман ягон хоҳиши шуморо рад кардам? бале?
сарвар ки чашмонаш аз ғазаб медурахшиданду дастонаш меларзиданд квосро нӯшиду зуд лаб пок кард ва идома дод: хеле ва хеле аз шумо муташаккирам. чиро огоҳ накардед маро? агар шумо ихлосе ба ман медоштед, бояд пешам меомадед ва бо садоқат дӯсти азиз Лев Трофимович гӯё ҳамин хел моҷаро аз ҳамин қабил аз амсоли ин. ман дар як они воҳид ҳамаро тахт мекардам ва зарурате ба ин ҷанҷол набуд. он аҳмақ мисли ақлашро хӯрда бошад, дар ноҳия ҳарзагардӣ мекунад, бо занҳо ғайбату туҳматбофӣ мекунад. аммо шумо айб аст гуфтан. бибахшед, барои ин сухан чӣ чизҳое барпо кардед? он аҳмақро ночор ба догоҳ бозӣ кашидед. шармандагист, соф шармандагӣ. ҳама аз ман мепурсанд ки чӣ гапҳое шуда, чӣ гуна ин тавр шуд. аммо сарваре ҳамчун ман ҳеҷ хабар надорад ки дар ҷойҳои шумо чӣ ҳодисоте рух медиҳанд. ниёзе нест ки шумо ба мо рӯ биёваред. хеле ва хеле аз шумо муташаккирам, Григорий Иванович. сарвар ончунон сари таъзим фуруд овард ки ҳатто тамоман арғавонӣ шуд ва баъд назди Тиреза омаду дод зад: «Жигалов, фарёд кун Михаил Захарычро. бигӯяш ки худи ҳозир инҷо ояд. хуб нест», гуфту аз назди Тиреза канор рафта. ҳатто ҳамсари ман ба он ҳама иродате ки нисбат ба шумо дорад ранҷид. шумо ҷанобон ҳайҳот ки аз андоза беш фалсафа фурӯшӣ мекунед. часпу талош мекунед мисле ки ақлӣ бошад. гӯё тибқи усули аслӣ, аммо саранҷом як бардошт аст. ҳар корро амдан чигил мекунед. шумо аз андоза беш фалсафа фурӯшӣ мекунед. оё оқибати кори шумо чӣ хоҳад шуд? пурсид доктор. чӣ ҳам хоҳад шуд? он мешавад ки агар ман ин лаҳза инҷо намеомадам, он гоҳ шумо ҳам худрову ҳам моро шарманда мекардед. ба бахти накӯятон ман ҳозир шудам. пизишкиёр ворид шуд ва дар остонаи дар истод. сарвар дар бари ӯ истоду дастон ба ҷайб кард ва сулфиду гуфт: ҳамин ҳоло аз доктор пӯзиш бихоҳ. доктор сурх шуд ва ба ҳуҷраи дигар рафт. мебинӣ доктор узри туро намепазирад, идома дод сарвар. ва мехоҳад ки ту на дар сухан, балки дар амал нишон диҳӣ ки аз кардаҳоят пушаймонӣ. оё қавл медиҳӣ ки минбаъд суханшунав мешавӣ, ба як зиндагии солим рӯй меорӣ? қавл медиҳам, бо туршрӯӣ ва садои дағал посух дод пизишкиёр. нигоҳ кун, худо паноҳат диҳад. дар они воҳид ман туро аз ҷоят маҳрум мекунам. агар моҷарое пеш ояд, умеди авфу гузашт надошта бошӣ, хуб ҳоло баргард ба хонаат. барои пизишкиёр ки дигар ба бадбахтии хештан дода буд, ба ин сурат ранг гирифтани моҷаро як тӯҳфаи ғайриинтизор буд. ҳатто аз шодӣ рангаш парид. ӯ чӣ чизе гуфтан хост ва даст ба пеш дароз кард, аммо ҳарфе назад ва аблаҳона табассум мекарду аз дар берун шуд. бо ҳамин кор тамом, гуфт раис. дигар мурофаае ҳам дар кор нест. ӯ оҳи сабук кашид ва бо қиёфае ки гӯё ҳамин дам кори ниҳоят мушкилу муҳиме ба анҷом расида бошад, ба самовори истаконҳо назар андохт, дастонашро пок карду гуфт: хушо ба ҳоли ошти диҳандагон. саша, лутфан як истакон чой барои ман. зимнан нахуст амр кун ки чизе аз барои хӯрдан биёранд. як каме водко ҳам. ҷанобон, чунин чиз имкон надорад, гуфт доктор. вориди утоқи наҳорӣ хӯрӣ шуда ки ҳамону гулгун буд ва даст ба сар мезад. ин як мазҳака аст. ин нафратангез аст. ман таҳаммул карда наметавонам. 20 бор муҳокима кардан афзалтар аст аз ин гуна саҳна ороиву музҳику ин тарз масъаларо файсала кардан. ман ҳаргиз таҳаммул карда наметавонам. чӣ мехоҳед шумо? дандон тез кард сӯи ӯ сарвар. ӯро рондан? хеле хуб, меронам ӯро. на, набояд ронд. ман намедонам чӣ мехоҳам. аммо ба ин наҳв ҷанобон муносибат кардан ба зиндагӣ, оҳ худои ман, ин азиятбор аст. доктор бо асабоният бесаранҷом шуду шурӯъ кард кӯлоҳи худро ҷустан, аммо онро пайдо накард. хастаҳолона рӯи курсии роҳат нишаст. нафратангез аст, такрор карду. азизи ман, бо садои паст гуфтовар, ман то ҳадди шуморо намефаҳмам гуфтан мумкин. охир дар ин моҷаро шумо муҷримед? торсакӣ задан ба рӯе дар поёни асри 19? ин то ҷое хоҳеду нахоҳед на як амали савоб. вай разил аст, аммо қабулам кунед шумо низ беэҳтиётӣ кардед. бидуни шак, мувофиқат кард сарвар.
водкову хӯрок оварданд. пас аз худоҳофизӣ доктор нохудогоҳ қадами нӯшиду турбчаеро газак кард. ҳангоме ки ба бемористону сари кор омад, афкори ӯ дар ҳам печидаву паҳну парешон мегашт, мисли алафҳои поэзии субҳгоҳӣ. ростӣ фикр карду дар ин ҳафтаи охир ба ин ҳад бо ранҷу азоб даст ба гиребон шуданҳо ва чӣ чизҳое фикр карданҳову чиҳое гуфтан нагуфтанҳо фақат барои он будааст ки ҳамаи ин бо ин мизон аҳмақонаву ракик поён пазирад. чӣ ҳамоқате, чӣ ҳамоқат! аз худ шармаш омад ки дар мушкилоти шахсӣ мардумони бегонаро ба миён кашид, аз он суханоне ки бо ин одамон раду бадал карда буд, аз шаробе ки бо таомули нӯшидану барабаз зистан ба сар кашид, аз ақли сардаргуму сатҳии хеш шарм дошт. вақте ба бемористон омад, ҳамон дам ба муоянаи беморон дасту остин барзад ва пизишкёр мисли гурба бар ба бари ӯ меомад, нармак гом мениҳоду ба пурсишҳо оҳиста посух медод. ҳам пизишкёру ҳам парии обӣ ва ҳам парасторон вонамуд мекарданд ки воқеае рух надодааст. ин ҳама чиз табъи дил будааст ва доктор худ низ бо тамоми нерӯ сай мекард ки худро бепарво нишон диҳад. ӯ дастур медод, ошуфта мегашт, бо маризон шӯхӣ мекард, аммо даруни сараш мурчахонае буд ки ғавғо дошт. ҳамоқат аст, ҳамоқат, ҳамоқат. сомиёни азиз, шумо қисмати охири ҳикояи Антон Павлович Чеховро бо номи Ногуворӣ шунидед. тарҷумаи Обиди Шакурзода аст. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.